салому алайкум дӯстон, салому алайкум бародарои азиз, салому алайкум подписчикони азиз. Хуш омадед ба канали мани Бинисино. Марҳамат карда ба дуруи подписатсия кунед. Ин ман ҳастам бо шумо доктор Беҳрӯз. Чӣ саволе ки бошад бидуред дар комментария банависен ва гапҳои хуб банависен. Бидуред подписатсия кунед, лайкро гузоред. имрӯз мехостам як суҳбати хурде дошта бошам. Суҳбати хуби баҳри дӯстонам дошта бошам. бародарони азиз, муддати 2 сол пеш вақте ман мегуфтам ки клиника мекушам, худованд ирӯзша овард ки дармонгоҳ бигӯям хато намекунем ё ки клиника бигӯям хато намекунем. Кушодем, албатта худованд ҳамин рӯзша овард, мо кушодем. бародарони азиз, ҳамин ман агар мисол ягон корҳои намоишии хуб нишон диҳам, агар мисол яке мабудо агар номӣ шавем, ки мегӯям кия тоҷика, бидуред дастгирӣ кунем, кӯмак кунем. Ман ба ягон кас кордор нестам, на ба ягон кас душманӣ надорам. кори ман фақат тавбат аст. кори ман фақат мардумро аз ҳамон ҳолат баровардан аст. тавбат операция мегӯяд. Иншоалло ки операция хуби хубша ман мекунам. тавбат мегӯяд, тавбати хубша мегӯяд. вале вақте ки мо ҷо кушодем, албатта ки бисёр аппаратҳо намерасанд. дурем кӯмак кунем, дастгирӣ кунем. муддати 2 моҳ мешавад ки ҳаминҷоро ман кушодам. бисёр беморон мебиёянд, мераванд. Ростика бисёр беморонро ман кӯмак карда истодам, иншоалло, бо хости худо. вале шумо дуред дастгирӣ кунед, подписчикони азиз. бачаҳои Қурған бошем. бачаҳои Қурған рост гап омадан, дидан, бо мақсад аз ҷое ки кор мекунанд, мақсад хеле чиз равон кардан барои ремонтое ки мақсад сантехникӣ дар кор буд, иншоалло бо меянд кӯмак мекунанд. ва дигар дӯстонам дорем, иншоалло ки меянд кӯмак мекунанд. вале бародарони азиз, ҳар як кадоми мо шумо мехоҳем кӯмак кардан як каса. инам биёед кӯмак кунеда бигирем, ҳамаи тамоми беморонро кӯмак кунам. ин барои кӯмак кардан ман мегӯям, шояд баъзеҳо гӯянд ки мақсад ман метавбам. Наметавбам. вале барои беморонам шуда бовар ки ҷигарам месӯзад. вақте ки ман шуморо мебинам дар кадом ҳолат ҳастед, ман ҷигарам месӯзад. вақте ки ҳамон аппаратуро ки ман надорам, бовар ки талха мекафам. барои ӯ аппаратура харидан ростгап одам зиёд бояд хеле ақаллан як пул дошта бошад. вале ман он қадар пул надорам. бар сари ман бениҳоят мушкилиҳо омада истодааст, не ки мегӯям поёни шаби сиёҳ сафед аст. мушкилиҳоро иншоалло аз сар мегузаронем. худованд худаш мӯъҷизаофар, иншоалло ки мӯъҷизааш як рӯз меофарад. вале намедонам кай. кӯмак кунед бародаро, дастгирӣ кунед, бар якдигар дастгирӣ кунед. ин мақсад ҳамин ман кӯмак кардаастам барои беморон. ин не только барои беморони муҳоҷир, ба тамоми беморон ки мақсад любой инсон ба бемориҳо гирифтор мешавад. метавонам кӯмак кунам. мақсад иншоалло ки фаҳмишон хуб мерасад. кӯмак карда истодам бо дастам чанд қадар расида истодам, кӯмак карда истам иншоалло. ва шуморо кӯмак кунеда, мақсад ман дигаронро кӯмак кунам. муддати якчанд рӯз мешуд видео намекардам, аз он сабаби корови бисёр доштам. ва иншоалло дар оянда бо видеоро тез карда рафтан мегирам. видеоро тамошо кунед, кӯмак кунед. ақаллан подписчикро зиёд кунед. ҳамаашам як кӯмак мешавад. боварӣ дорам як рӯз худованд мӯъҷизаша ба мо меофарад.
برام صاحبی اپاراتی اوزی، EKG و دیگر اپارات میشه. صاحب основной صاحب اپراسیون استول و تمام اینسترومنت است. انشالله خدا کنه که هم خوب باشه. همیشه تنصیحات خانواده باشه. میتونم در جای خودم توبت کنم، دستگیری کنم. مرد است، زن هست، کودک است، توبت کنم. خدا تنصیحات خانواده باشه.